Салому алайкум. Ҳозир дар байни шоҳроҳи Айни Панҷакент қарор дорем. Ин буромади шаҳри Панҷакент, мавзеи Қавола, трасса ба шаҳр берун. Боз нархонаҳои вая мефаҳмем. Бозори сари кӯчагӣ. Пиёз чанд сум, ака? Як сомону 20 дирам. Килош? Пиёзи майда 80 дирам. 80 дирама. Оптумаш чанд сум? Оптумаш 120 сом. Ха. Картошка чанд сум? Картошка 2 сомону 80 дирам. 2 сомону 80 дирам. Сабзӣ чанд сум? Сабзӣ 7 сомон. 7 сомон. Бо бисёртар ган 6.5 сомон ҳам метиҳем. Шаш ҳам метиҳед? Не, аку шаш ба мумкин ҳозир. Не, мана адресшон буромади шаҳр, шаш бошад, мардум ҳозир омада харад. 6.5 сомон. Бозори шаҳр ба чанд сум? Бозори шаҳр 9 сум, 10 сум, 8 сум ҳар хел. Ҳар хел? Бозори шаҳр 9 сум будааст, 8 сум будааст, ин каба мана 6.5 сум. Ин карточка сафед чанд сум? Карточка сафед 2.5 сум. 2.5 сум. Мана омадем. Ин харбуза ми? Чӣ номаш ина? Ин харбузи амирӣ як намудаш. Харбузи амирӣ чанд сум ино? Ино ман амино. 18 сум. Ани майдатара чанд сум? 17 сум. 17 сум. Ин харбузаҳо чанд сум? Ин харбуза 15 сум. Ман амина чанд сум? Ман амин? 15 сум. 15. Ман ин оби навод, ай? Ин чанд сум? Ин 18 сум. 18 сум. Ин майдатараш чанд сум? Майдатараш 10 сум. 10 сум. Ман ин калон чанд сум? Ҳа, калон 20 сум. 20 сум. Ин калон чанд сум? Инаш 25 сум. Ваҳ. Ахара калон де охир 12 13 кило. Ин харбуза чанд сум? Ин харбуза вай ҳари кило ҳисоб кардам вай 20 25 сум. Тарбузко чӣ? Тарбузко инҷа 18 20 сум. Калона ино? Ино калон бо ман майдонш аз 10 сум. Ино 10 сум я? Свежий ли? Маълум ки хеле чиз. Ман харбузи калонтон чанд сум? Харбузи калон ино 20 то 30 сум. 20 то 30 сум, на? Харбузо калон ино 10 12 кило вазн дорад. Ин чӣ мани? Ин харбузи амирӣ. Инам амирӣ. Инам амирӣ ми? Ин амирӣ тозашон амирӣ. Ино 15 сомон, 10 сомон. 10 сомон. Ин чанд оби наводатон харбузо баё? 10 сар мешад боло. Ман амина чанд сум амин? Вай 30 сум 25 метиҳам. 30 сум 25 метиҳ? Ин аз чанд сум? Вай 10 сум. 10 сум. Ин чанд? 15 сум. Ин нормал, ин майда, ин калон. Тарбузкотон чанд сум? Тарбуз 10 сар мешад то 35 сум, 30 сум. Аз 10 сар мешад то 35 сум. Ман ин калон чанд? Ман ин калон чанд? 35. Ин тарбузи куҷо? Ин Мачо. Масчо? Ин мачо хом коле? Э, на, 10 сумиш кадом? 10 суми думи май. Ин 10 суми надорад. 10 суми надорад? Ин 10 суми надорад. Себ чанд сум? Себ 5 сум. 5 сум? Пиёз 1 сум 20. 1 сум 20. Картошка чӣ? Картошка 2.80. Сабзӣ? 7.5. 7.5. Пиёзи сурх чанд сум? Пиёзи сурх 3 сум. 3 сум килош, а? Сабзӣ арзон мешавад, ми майда будааст? 7 гира бошад. 7 гира? Хуб, хуб, хуб. من اخره که 23 سوم گرفت بازارم. نه آخه دتون بازار در پایین بازار هم خیلی. اوکی یک هم مایده سومی. مایده نیست. کدوم نه. مایدوش چند؟ مایدوش 10 سوم 12 سوم. کنی 10 سوم نشون دید کنی؟ 10 سوم پیش. Пуштба? Прям свежий, а? Ами ми 10 сум? Не, 15. Манам калонаш чанд? Манам калонтарина. Калонаш ҳамин авзи? Мана калон мана. Мана. Ино калон. Коча? Вай, айн калон. Мана. Ҳавай калон мео, майла. Кани якта бардоред, кани чанд кило? Баркше. Вай гуфти шумо вай калон. 14 кило. А? 14 кило. 14 кило 30 сум бошад агар килош қариб 2 сомоне меғалтид аст. Килои тарбуз 2 сомон. Худам. ҳар сол худтон план мекунам чарест.